Касое ки мебаранд мардума кор мефармонанд, фиреб мекунанд, ҳақшона мехӯранд. Бародарои азиз ва гиромӣ, дар ҳамин ҷаен ё дар куҷое бошен набошен, аз Худо битарсем, ай Худо битарсем. Ба Худо қасам, фикр накунед, ки шумо ин мардума фиреб карден, ҳақшона хӯрдед. Не, шумо инро фиреб карда наметонед. Ҳамин як нами як оҳи диле мекунад ку, мега: «Худои меҳрубон, заҳри тана чаваку», ё мега: «Худо аҳ насибат накунад». Сухани и одами мазлум ай рӯи ҳадис ҳафт осмона мега сурох мекуна, мегзарад, ягон парда нест. Аллоҳ мега ростҳо, мега сухани одам меояд, дуои ростҳо меояд. Вақте дуое ки рафт ай назди Худои меҳрубон барои пуштибонии ин, албатти ба албат чора дида мешавад. Лекин ту азоб ё дарди Худоро тоқаша надорӣ, бародар азиз, надорӣ. Дар дунё ҳам ҳамин аз вақташ тоҷики мо, бародаро, як гап доштанд, мегуфтанд, ки дарахт аз обу инсон ай дуо. Аку вақте аз дуо сабзам ки шавӣ, бо ай дуо, аз дуо бо, бародар, бадбахтам мешавад. Ин мардуме ки дар инҷа меоянд, ё айрӯи мастӣ намеянд ку. Охи, инҷа омадан, бародаро, ё зарурат пайдо шидагиай. Ино хела ва хела мушкилот болошон омад. Бисёре ам инора ман замоне дар масҷид будам, ба номи Худо, ба ёд дорам, садҳо одам да билет харидагиём, худам харидам, гуфтам: «Бирам, қарз не, қарз не, ман биги бирам». Қарз хати мехестам, меомадан, мақсад дар ҳамин ҷо кор кунам ба қарз. Бисёрш бо ай банкҳо қарз мегирифтам. Тасаввур кун, бародари азиз ва гиромӣ, охи ҳамин раҳми ту дар куҷой, инсофи ту дар куҷой? О, пайғамбари нозанин мегӯяд: «Ман ла ярҳам ла юрҳам, ман лам ярҳами нос ла ярҳамҳуллоҳ». Пайғамбар мегӯяд: касе агар ба мардум раҳм накунад, Аллоҳ ба ӯ раҳм намекунад. Аллоҳ ба ӯ раҳм намекунад. Аллоҳ раҳм накард, э бародар, тика тика мешавӣ, ба Худо қасам, пора пора мешавӣ. О, ту чӣ чанд кас зури нами як андакак як микроба мегирад, дар ин майнаи сарат мебардоя, як умр ҳараф кардан кучода девона мегардӣ, ҳеҷ чӣ нестӣ. Аллоҳ зулма бисёр бад мебинад, бисёр. Аллоҳи меҳрубон зулма бад мебинад. И зулмай, фиреб накунед, бародари азиз. Фикр накунед, ки ӯ сума шумо аку мақсад оши бадантон мешавад. На, ҳеҷ вақт. Зин лиҳоз дар нисбати ҳаққи якдигар бисёр эҳтиёт кунед, бародари азиз, эҳтиёт кунед. Майлаш, ту посредники, ҳақта бигир. Ҳаққи та ҳамо аст, ки, бародари азиз, ин инҷа ман 100 000 мақсад ман маслиҳат кардагиём, 100 000 маслиҳат чидай, додари ҷон, инами 80 000-аш ҳаққи шумо, инами 20 000-ша барое ки ман кортон ёфтам, ина ман мегирам. Гапа ҳақша бугӯ. Мардако бигӯянд: «Ака, сад ҷони Худо, мо ҳами корро ба гардан мегирем», биги ҳам 20 000 аз худат оши бадан, яки ҳаштода, баъд 100 000-а бигири, биёю бо дар иҷа чорзону бизанию рӯта сафеду сияҳ кунию мо ҳамин бози бародарам як 70 000, 60 000 бугӯй, қисми зиёдша нишон надӣ, во ҳамаш ҳаромам, во ҳаромам, бародар азиз. Рай дурусташ ҳаст. Охи, Худо арақа ҳаром гуфтай, ираби сокҳои нозаниша ҳалол гуфтай. Охи, Худо процента ҳаром гуфтай, ҳаром гуфтай, леки музорабара ҳалол гуфтай. О, ҳамиам роҳи ҳалол дора. Ҳақ шабугу ҳалол, дурӯғ гуфти, ҳаром. А ту вақте ҳаром мехӯрӣ, Қуръон мега, Қуръон мегӯяд, ки: «Я аюҳа ллазина аману», э касоне ки имон доред, «кулу мин аттайиботи ваъмалу солиҳан». Аллоҳ бин: э касоне ки имон доред, аввал луқмата ҳалол кун, баъд мара ибодат кун. Аввал луқмата ҳалол ку, баъд мара ибодат ку. Ту аку суми мардум дар кисату ороқ зада сер бигардиву бо биёй дар иҷо ҷума бихонӣ, ҷумаи хок мешавад. На ҷумат қабуле, на шанбе қабуле, ҳеҷ комш қабул нест. Барои ҳамин, бародарои азиз, ин луқмаи ҳалол бисёр нақши муҳим дорад, бисёр нақши муҳим дорад. Барои ҳамин якдигарро фиреб накунед, ҳаққи якдигарро нахӯред. Фикр мекунам, ҳадис дига намеёрам, ба Худо қасам, чандин ҳадисҳо дар зеҳнам дорам, лекин як нуқта бас аст, агар шуур аст, варна чу чароғ пеши кур аст. Барои одами бофаҳмам як ишорат бас аст.